Самолет бизнес-класс, смокинг либо свой классик. Ҳамаш мешава насиб агар дар ҷод наисти. Ҳаракат фақат дили покати, ҳаракат фақат даста покати. баъд ришам метавони ранги ригроз, баъд хидада хидат мешаве биг бос. барон Пабло Эскобар, барон ман ка бестобар. пеши пешам марди зинда, дил та менат кади ки хеле кини зиндагӣ неки. Накафигет пацан бардор ба пакет бакса. мо нестем дига тааллуқи мобили онлайн, қатъи муаллуқа баро через WhatsApp майли. мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур. Кайфои шайхи араб, и дига хелай бе алафарах. дагирд як гала шабпарак, любойш тайёраки Пабло Бараш. тарафи шамоли Афғонистон, таги боронои найсон. бачаи мара мегам айсон, вақте дар гӯшош мехонам айсон. тугарини ба маса, ранги онестай замин. душанбе мо дар ранги Париж, барона ка метони гири бариш неки. Накафигет пацан бардор ба пакет бакса. мо нестем дига тааллуқи мобили онлайн, қатъи муаллуқа баро через WhatsApp майли. мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи дур, мо дар раҳи мо дур, мо дар раҳи мо дур.